салом дӯстони азиз, рӯзатон ба хайр бошад. Умедворам сеҳату саломат бо мо ҳастед. Факту далел дар бораи Макка ки кам одамон медонанд. Макка Каъба. Макка яке аз қадимтарин шаҳрҳои пайвастаи сокинони ҷаҳон аст. гумон меравад ки танҳо як чоҳи Замзам тақрибан 4000 сола аст. шаҳр ҳеҷ гоҳ пойтахти ягон империяи исломӣ набуд. аммо ҳокимони мусалмон мунтазам ба мундариҷаи Макка саҳм мегузоштанд. на ҳамаи Макка дар ҳудуди ҳарам аст. шаҳр маҳаллаҳои зиёде дорад ба мисли шаҳрия ки берун аз сарзамини ҳарам ҷойгиранд. қаблан ин шаҳр Бакка ном дошт, аммо баъзе олимон тахмин мезананд ки номи Бакка танҳо ба Каъба ва атрофи он ишора мекунад. қуръон ба ҷуз аз Бакка ин шаҳрро Умулқуро меномад. дар забони арабӣ Умулқуро маънои модари ҳамаи маҳаллаҳоро дорад. имрӯз ин макон Макка ал-Мукаррама ном дорад. ин аслан ба шаҳри муқаддаси Макка тарҷума шудааст. ҳарчанд Мадина ҳамчун шаҳри паёнбари Худо саллаллоҳу алайҳи ва саллам маъруф аст, бештари умрашро дар Макка гузаронидааст. Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам тақрибан 50 соли умри худро дар Макка сипарӣ кардааст. аҳолии Макка 1.2 миллион ҳисоб карда мешавад. ҷолиби диққат аст ки дар мавсими ҳаҷ аз сабаби вуруди зоҳирон ин рақам ба 4,5 миллион наздик мешавад. арабистони саудӣ шумораи бештари сайёҳонро дар ховари миёна қабул мекунад. ин асосан ба он вобаста аст ки миллионҳо зоирон ба шаҳри Макка ва Мадина меоянд. дар забонҳои англисӣ ва русӣ калимаи Макка нисбатан ба ҳар маконе истифода мешавад ки бо ин ё он сабаб шумораи зиёди одамонро ҷалб мекунад. маркази шаҳр дар минтақаи масҷиди ҳарам ҷойгир аст ки аз аксари шаҳр пасттар аст. дар гузашта ин боис шуда буд ки обхезӣ ба амал ояд. санги сиёҳ на ҳама вақт дар Макка буд. соли 930 ӯро карматиён раб бурданд ва онҳо сангро бо худ ба Арабистони Шарқӣ бурданд. рӯзномаи Бритониё The Telegraph масҷиди Маккаро гаронтарин бинои ҷаҳон номидааст. арзиши умумии сохтмони он $100 миллиард буд. ҷойи дуввумро дар ҳамон феҳристи қимматтарин биноҳо Абраҷ Албайт ишғол кард ки он ҳам дар Макка ҷойгир аст. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.